Бо арзи салом, бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи «Ҳафт рӯзи варзиш». Дар ин барнома набзи як ҳафтаи варзишии кишвар вобаста ба сюжаву гузоришҳои ба дасти мо омада манзури шумо мегардад. Бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, ҷиҳати ҷалби ҷавонону наврасон ва сокинони пойтахт ба тарзи ҳаёти солим, тариқи хатсайри Душанбе Турсунзода Душанбе сайёҳати оммавии велосипедронӣ баргузор гардид. Ин сайёҳату варзиш аз назди муассисаи давлатии қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ оғоз гардида, то назди муҷассамаи Мирзо Турсунзода ва боз пас ба шаҳри Душанбе дар масофаи 120 километр баргузор гардид. Тафсилоти дигари сабқат дар сюжаи таҳия гардида. Сайёҳати оммавии велосипедронӣ тариқи хатсайри Душанбе Турсунзода Душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши пойтахт роҳандозӣ карда шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ наздики 50 нафар варзишгар, ки синну солашон аз 18 то 35 сола буданд, иштирок карданд. Зимни сухан масъулин қайд карданд, ки тӯли 30 соли истиқлоли давлатӣ дар ҳама соҳаҳои ҳаёти ҷомеа пешравиҳо ба назар расид. Истиқлол нишонаи ҳуввият, озодӣ, ифтихор, рамзи саодат ва бақои миллати соҳибихтиёру соҳибдавлати тоҷик мебошад. Ҳар як марҳилаи истиқлол ба дастовардҳои навин, хайрхоҳиву адолат ва бунёдкориву созандагиҳои нав ба нав дар таърихи Тоҷикистон саҳифаи навро кушод. Баргузории чорабиниҳои гуногун дар доираи баргузории ин ҷашн аз озодиву пешрафти кишвари маҳбубамон Тоҷикистон дарак медиҳад, ки ин тадбири варзишӣ низ аз зумраи онҳост. Дар ин марафон варзишгарони касбӣ, варзишгар, дӯстдорони варзиши дучархаронӣ ва сайёҳоне, ки бо дучарха майл доранд, иштирок мекунанд. Ҳамасола варзишгарони касбие, ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ҷойҳои якум, дуюм, сеюмро мегиранд, ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва чемпионати Осиё равона мекунем. Ва тӯли 4 сол мешавад, ки варзишгарони мо дар ин мусобиқаҳои чемпионати Осиё ва мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунанд ва ҷойҳои сазовор шудаанд. Барои тамоми шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик мегӯем ҷашнро, ки ин истиқлолият як неъмати бебаҳои мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки мо бояд шукргузорӣ аз даврони истиқлолият кунем, ки бо ин рӯзҳои хушу хурсанд расидем. Мақсади баргузории чорабинии мазкурро масъулин дар ташвиқу тарғиб ва рушду равнақи варзиш, таъмини оммавияти варзишу солимгардонӣ, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ байни варзишгарон ва баланд бардоштани маҳорати варзишии онҳо аз намуди велосипедронӣ маънидод карда шуд. Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва дигар сохторҳои вобастагардида барои дар сатҳи баланд гузаронидани сайёҳати оммавии велосипедронӣ тамоми чораҳоро андешиданд. Тибқи иттилоъ, масофаи умумии роҳ 120 километрро дар бар гирифт. Бояд қайд намуд, ки дар ин сайёҳати оммавӣ варзишгарон аз худ маҳорати баланд нишон дода, аз намуди велосипед сабқати хубу диданӣ анҷом доданд. Дар анҷоми чорабинӣ иштирокчиён бо тӯҳфаҳо ва дипломҳои таъсисдодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гардонида шуданд. Дар Қазон рақобатҳои бокси тайландӣ дар доираи бозиҳои якуми кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба анҷом расиданд. Варзишгарони пурқуввати мусобиқа дар маҷмӯаи варзишии Тулпар мубориза бурданд. Меҳмони мусобиқа дабири кулли Федератсияи байналмилалии бокси ҳаваскории тайландӣ, ноиби президенти Шӯрои ҷаҳонии бокси тайландӣ Стивен Фокс буда, сатҳи баланди ташкили мусобиқаро қайд кард. Дар ин ришта кишвари моро як варзишгар, Бибинишастамо Холова, дар вазни 60 кило намояндагӣ кард. Ин бонуи тоҷик дар финал аз рақибаш Марина Беспаловаи русиягӣ шикаст хӯрда, сазовори нишони нуқра шуд. Ҳоло мунтахаби Тоҷикистон бо касби 14 нишон, ҳафт нуқра ва ҳафт биринҷӣ дар зинаи ҳафтуми ҷадвал қарор дорад. Дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолӣ соҳаи варзиш дар шаҳри Панҷакент рушду нумӯ кард. Бунёди иншооти варзишӣ шароит фароҳам овард, ки варзишгарон ба обу тоби бадан ва солимӣ машғул шуда, дар мусобиқаҳо ширкати фаъол намоянд. Чунин таваҷҷӯҳ аст, ки имрӯз варзишгарон дорандаи медалу ифтихорнома ва ҷоизаҳои варзишӣ мебошанд. Гузориш Дар ин раванд дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар шаҳри Панҷакент низ варзиш рушд намуда, варзишгарони касбӣ ба камол расиданд. Айни замон дар шаҳри Панҷакент як варзишгоҳи замонавӣ, 13 майдончаи варзишӣ, 2 ҳавзи шиноварӣ ва толорҳои варзишии муосир мавҷуданд, ки ҳамарӯза дар онҳо сокинони варзишдӯст ба машқу тамрин машғул мешаванд. Дар шаҳри Панҷакент намудҳои футбол, шашкаву шоҳмот, карате, вазнбардорӣ, ҷудо ва гӯштини тарзи озод рушду нумӯ ёфта. Варзишгарони ин шаҳр дар мусобиқаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ аз рӯи ин намудҳо фаъолона иштирок менамоянд. Рушди варзиш дар 30 соли истиқлолият хеле дар шаҳри Панҷакент пешрафта истодааст. Бо таваҷҷӯҳи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле рушд карда истодааст ва дар шаҳри Панҷакент низ тамоми толорҳое ки дар 30 соли истиқлолият зиёд шуда истодаанд, пурра таъмир шуда истодааст ва аз тарафи ҳукумати вилоят, аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакент пурра майдончаҳои варзишии ҳозиразамон сохта ба истифода дода шудааст ва майдони варзишии марказии шаҳри Панҷакент пурра аз таъмир бароварда шуда ва талаботи замонавӣ ҷавобгӯ мебошад. Ман ки худам аз рӯи намуди гӯштинги тарзи озод дар шаҳри Панҷакент ҳамчун мураббии гӯштинги тарзи озод машқу тамрин метиҳанд, зиёда аз 40 нафар варзишгарон дар ин намуд аз рӯи варзиши гӯштинги тарзи озод шогирдони мо дар мусобиқоти вилоятӣ ва чемпионатҳои ҷумҳурӣ иштирок карда, ҷойҳои намоёнро ишғол намудаанд. Ин таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ аст, ки рӯз аз рӯз соҳаи варзиш дар шаҳри Панҷакент, дар вилояти Суғд, дар ҷумҳурӣ пешрафта истодааст. Далер Зафарзода тӯли як сол мешавад, ки дар намуди гӯштини тарзи озод тамрин менамояд. Ӯ иброз дошт, ки барои мо наврасон имрӯз шароити мусоиди машқу тамрин муҳайё мебошад ва мо бояд аз чунин имконият самаранок истифода бурда машқу тамрин намоем. Як сол мешавад, ки дар толори гӯштинги тарзи озод машқ менамоям. Барои машқ кардани мо шароитҳо муҳайё аст. Ман мехоҳам дар оянда номбардори Тоҷикистон шавам, дар мусобиқа иштирок карда фаъолҳои ҷои якум ва дуюм гардам. Дастаи футболи сарразми шаҳри Панҷакент айни замон дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюм иштирок менамояд. Роҳбарияти даста кӯшиш ба харҷ дода истоданд, ки имсол маҳорати хуби бозингарӣ нишон дода, соли оянда дар лигаи якум иштирок кунанд. Дастаи сарразми шаҳри Панҷакент дар ҷои дуюм қарор дорад дар ҷадвали чемпионати Тоҷикистон лигаи ду. Нақшаи роҳбарияти дастаи сарразм дар ин аст, ки соли ҷорӣ дастаи сарразми Панҷакент мехоҳад, ки дар чемпионати лигаи ду иштироки фаъолона карда, ҷои аввалро гирад. Роҳбарият ва масъулини соҳаи варзиши шаҳри Панҷакент дар нақша доранд, ки минбаъд низ барои рушду нумӯи варзиш бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, дар тамоми ҷамоатҳои деҳот иншоотҳои варзиширо ба роҳ монанд ва сокинонро ба тарзи ҳаёти солим фаро гиранд. Тибқи иттилоъ, айни замон дар ҳудуди аксар ҷамоатҳои шаҳри Панҷакент сохтмони 17 иншооти варзишӣ идома дорад, ки бо истифодадиҳии онҳо сокинони зиёд рӯй ба варзишу солимӣ меоранд. Президенти Кумитаи тадорукоти бозиҳои Олимпӣ ва Паралимпии Токио 2020 Секо Ҳашимито умедвор аст, ки талоши Саппоро барои мизбонии бозиҳои Олимпӣ ва Паралимпии зимистонаи соли 2030 метавонад воқеият шавад, зеро Ҷопон мехоҳад дар ояндаи хеле наздик бозиҳои дигарро баргузор кунад. Оташи бозиҳои Паралимпии Токио дар маросими пӯшидашавии 5 сентябр хомӯш карда шуд ва ба сафари тӯлонии Токио барои мизбонии Олимпиада ва Паралимпиада хотима бахшид. Токио аввалин шаҳре буд, ки бори дуюм бозиҳои паралимпиро баргузор кард. Ин шаҳр соли 1964 мизбони Паралимпиада буд. Ҷопон метавонад пас аз 9 сол боз бозиҳоро баргузор кунад ва Саппоро як рақиби қавӣ барои мизбонии Олимпиада ва Паралимпиадаи зимистонаи 2030 ҳисобида мешавад. Ҳашимото гуфт, ки ӯ дидан мехоҳад, ки Ҷопон мизбони ду рӯйдоди бузурги варзишии ҷаҳон шавад, зеро ӯ ваъдаи пуштибонии потенсиали эҳтимолии Саппороро додааст. Мо бо Саппоро барои номзадӣ ва бозиҳои зимистона тасмим гирифтем, гуфт Ҳашимото. Умедворам, ки ин воқеият хоҳад шуд. Саппоро пеш аз пандемия пешсафи сабқат барои Олимпиадаи зимистонаи 2030 ҳисобида мешуд. Шаҳр аз Кумитаи Олимпии Ҷопон барои ин мақсад моҳи январи соли гузашта розигӣ гирифт. Ҳайати намояндагони Ҷопон бо президенти Кумитаи байналмилалии Олимпӣ Томас Бахт мулоқот карда, дархости Саппороро баррасӣ карданд. Онҳо баъдтар ба комиссияи мизбони бозиҳои Олимпии зимистонаи ояндаи Кумитаи байналмилалии Олимпӣ вохӯрданд, ки маконҳои эҳтимолии бозиҳоро Муайян ва тавсия мекунад. Саппоро дар баробари Солт Лейк ва Барселона яке аз се шаҳрест, ки ҳавасмандии худро ба баргузории Олимпиадаи зимистонаи оянда тасдиқ кардааст. Он соли 1972 бозиҳои олимпии зимистонаро қабул карда буд. Имрӯзҳо кӯдакону наврасони зиёд ба варзиши рақами як майлу рағбат доранд. Бозии футбол барои ҳар як варзишгар маъмултарин ва ҷолибтарин намуди варзиш маҳсуб меёбад. Дар забони ҳисоби истиқлолии кишвар саҳми мактабҳои варзишӣ дар тайёр намудани варзишгарони наврас аз ин намуд назаррас аст. Ҳамкорони мо аз ҷараёни тамринҳои наврасон дар мактаби ҷумҳуравии маҳорати олӣ оид ба футболи пойтахт сюжет омода намуданд. Футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта, дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёдро касб намудааст. Дар даврони истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятҳо равона карда шудааст. Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олӣ оид ба футболи пойтахт аз замони таъсисёбӣ то ин ҷониб дар тарбия ва ба воя расонидани бозингарони лаёқатманд назаррас аст. Далели ин гуфтаҳо узви тимҳои мухталифи кишвар гардидани тарбиятгирандагони ин таълимгоҳ дониста мешавад. Мактаби мазкур дар байни дигар мактабҳои варзишии шаҳри Душанбе эътибори хоса дорад, зеро ки ҳунарнамоии хуби дастпарварони он на фақат дар мусобиқаҳои дохил, балки берун аз марзи ватан ҳам баръало мушоҳида мешавад. Яке аз мураббии фаъоли мактаби мазкур Сафаралӣ Раҳмонов мебошад. Мавсуф бештар бо кӯдакону наврасон кор мекунад. Ӯ тавонистааст шогирдони зиёдро ба майдони рақобат ворид намояд. Имрӯз низ гурӯҳи эҷодӣ шоҳиди тамринҳои пайдарпайи наврасони ин муассиса гардид, ки онро мураббӣ Наврӯз Саидмуродов таҳти роҳбарии Сафаралӣ Раҳмонов роҳандозӣ намуд. Хоҳишу завқи наврасон хеле зиёд шудааст. Сол то сол шароит барои гузарондани тамоми намуди варзиш хеле зиёд шудааст ва хеле ки шумо мебинед, дар ин ҷо волидони кӯдакону наврасон омадаанд, ки то машғулиятҳои фарзандони худро бинанд. Мақсад дар чиз аст, ки варзишгарон, ҷавонону наврасон хеле хоҳиши зиёд доранд барои машғулият кардан. Чуноне мебинед, ин ҷо варзишгоҳро аз нав барқарор карданд. Ба шарофати 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Мо аз таҳти дил ҳаракат мекунем, ки ба кӯдакону наврасон нозукиҳои футбол ва дигар варзишҳоро биомӯзем. Боиси қайд аст, ки аз ҷониби ҳукумати кишвар қабули барномаи рушди футбол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021, ки дар тарҳи нав таҳия ва тасдиқ гардидааст, метавонад дар баланд бардоштани мақоми футболи тоҷик боз ҳам нақши муассир гузорад. Зеро дар доираи ин барнома муҳайё сохтани шароит барои машғул шудан ба футбол ва ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани иншоотҳои марбути соҳа, пайдо намудани истеъдодҳои нав дар байни наврасону ҷавонон, гузоштани замина барои рушди футболи касбӣ ва мустаҳкам гардонидани фаъолияти мураббиёну доварони ин намуди варзиш дар назар дошта шудааст. Мураббӣ бояд раванди тамрини омӯзиши футболро мунтазам ташкил намояд, то кӯдакон барои ҳамешагӣ дар футбол ҷалб шаванд ва бозингарони хуб гарданд. Омӯзиш додан на танҳо фаҳмонидан, нишон додан ва маслиҳат додан аст. Ин пеш аз ҳама дар раванди тамрин доштани малакае, ки тавонад ба тарбияи нозукиҳои ин варзиш сабаб гардад, мегӯянд мураббиён. Бояд қайд намуд, ки бо ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон сол ба сол майдонҳои сунъии замонавӣ на фақат дар марказ, балки дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳурӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд, ки ин бешубҳа дар пешравии футболи тоҷик мусоидат мекунад. Ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ майдонҳои футбол аз таъмир бароварда шуданд. Мо ҳар рӯз соати 6 саҳар машқу таъмин мекунем. Ҳозир мо дар чемпионати пешсаф, дар чемпионати ҷумҳурияи пешсафи Ю14 иштирок мекунем. Мо дар чемпионати пешсафи Ю14 бозӣ карда истодаем ва мо дар мобайни 10 даста ҷои якум рафта истодаем ва мо машқу таъмин карда истодаем, меҳнат карда истодаем, ки дар чемпионат ғолиб гардем ва пирӯз шавем, ҷои аввалро бигирем. Мавриди зикр аст, ки футболбозони навраси мо дар соҳаи варзиши тоҷик сафҳаи навро боз карданд. Ин навигарӣ маҳз дар даврони истиқлолият ба вуқӯъ пайвастааст. Албатта, сухан дар мавзӯи бозиҳои қаҳрамони Осиё меравад, ки дастаи якачини наврасони тоҷик ба сафи ҷоизадорон шомил шуда, ба ин васила ҳаққи дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзиданро пайдо карданд. Умед аст, ки навомӯзон бо тамринҳои мунтазам ҳамчун футболбозони касбӣ ба воя мерасанд ва дар рушди ин навъи варзиш саҳмгузорӣ менамоянд. Зеро футболбозони машҳур ва соҳибмактаб низ маҳз аз чунин майдонҳо фаъолияташонро оғоз намуда, бо тамринҳои пайдарпай натиҷаи дилхоҳро ба даст оварданд. Варзишгари тоҷик Рӯҳангез Аҳмадова, дастпарвари маркази тайёрии олимпии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар мусобиқаи байналмилалӣ дар Ҷумҳурии Қазоқистон аз намуди теквандо ВТФ бар ҳамаи ҳарифони худ ғолиб баромада, сазовори нишони тилло гардид. Ба ифтихори Рӯҳангез Аҳмадова парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон баланд бардошта шуда, суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод, ки ин ифтихори мост. Ҳамзамон бояд қайд кард, ки варзишгари номбурда таҳти роҳбарии доварони дараҷаи байналмилалӣ, дорандагони камарбанди сиёҳ Вафоназар Алиназаров ва Ошурмаҳмад Ашурмаҳмадов тамрин намуда, ба ин дараҷаи баланди варзишӣ имрӯз ноил гардид. Дар шаҳри Бӯстон мусобиқаи футбол миёни наврасони 10-11 сола ва мусобиқаи волейбол миёни сокинони маҳаллаҳо ба анҷом расид. Ин чорабиниҳои варзишӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ роҳандозӣ гардиданд, ки дар он варзишгарону варзишдӯстон ширкати фаъол намуда, аз худ маҳорати баланд нишон доданд. Боиси қайд аст, ки ташкилу баргузор намудани чунин мусобиқаҳо аз рушди намудҳои варзиш дар қаламрави кишвар дарак медиҳад. Идомаи матлаб дар сюжаи таҳия гардида. Бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба футбол байни наврасони 10-11 сола баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ 6 даста аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуда, таи 3 рӯз байни ҳам сабқат карданд. Мусобиқа дар сатҳи баланди ташкилӣ идома ёфт ва дастаҳои Суғдиёни шаҳри Бӯстон, Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва Ҷаббор Расулов маҳорати баланд нишон дода, ба гирифтани 3 мақоми фахрӣ мушарраф шуданд. Ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқа медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии мактаби варзишӣ, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бӯстон ва сарпарастони мусобиқа тақдим карда шуд. Дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бӯстон мусобиқаи кушоди шаҳри Бӯстон оид ба футбол байни наврасони соли таваллудшон 2010 ва 2011 барпо гардид, ки дар он 6 даста баромад кард. Мо дар оянда кӯшиш мекунем, ки чунин чорабиниҳоро бисёртар барпо кунем, то ин ки наврасону ҷавонон омада дар варзишгоҳ бештар ба бозиҳои варзишӣ машғул шаванд. Ҳамчунин дар шаҳри Бӯстон мусобиқаи волейбол байни сокинони маҳаллаҳо, ки таи 3 моҳ идома дошт, ба анҷом расид. Дар ин чорабинии варзишӣ 11 даста аз маҳаллаҳои шаҳри Бӯстон иштирок намуданд ва тимҳои Озодӣ, Бӯстон ва Машъал, ки дар мусобиқа фаъол буданд, ба гирифтани мақомҳои фахрӣ мушарраф шуданд ва бо тӯҳфаҳои хотиравии бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бӯстон сарфароз гардонида шуданд. Бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое, ки мо аҳли эҷод пешниҳоди шумо гардонидем. Хайр, шоду пирӯз бошед.